салом тамошобинони азиз, ин барномаи ширинак мебошад ва ман Асалак бо ҳамроҳи апай Нилуфар ба шумо пухтани шириниҳоро ёд медиҳем. албатта тамошобинони азиз, мо кӯшиш мекунем ки дар ҳар як барнома як нави шириниро ба шумо пешкаш кунем. Шириниҳои мо осон, болаззат ва бесарф вақти зиёдатиянд. аз ҳама муҳимаш он ки ин шириниҳоро мо бо муҳаббат мекунем. албатта мо кӯшиш мекунем дар ҳар як барнома ҳар як шириние ки ба шумо пешкаш мекунем бо муҳаббати зиёд онро тайёр кунем. агар шумо ҳам мехоҳед ёд гиред, пас барномаи моро тамошо кунед. бо диққат бошед. хуб апай Нилуфар, имрӯз чиро бо муҳаббат мепазем? мо имрӯз як нави шириниро бо муҳаббат тайёр мекунем ки номаш эклер ё ин ки бо як номи дига ҳам дорад, номаш заварной мебошад. апай Нилуфар, дар даруни ин чӣ меравад? мо ҳама чизҳои маҳсулотҳое ки дар даруни эклер ё заварноимон тайёр мешавад пешакӣ омода кардем. дар он орд, равған, тухм, об ва каме намаку шакар лозим мешавад. намак? барои пухтани ширинии намак лозим аст? албатта, дар баъзе шириниҳое мешавад ки камтар намак лозим мешавад. тамошобинони азиз, ба ман аллакай аҷиб шуд. биёед апай Нилуфарро ёрдам медиҳем ва пухтани эклерро ёд мегирем. оғоз мекунем? албатта ки оғоз мекунем. корро аз чӣ шурӯъ мекунем? мо сараввал корро аз об ва равған. барои мо як чизи дигар лозим мешавад. якта дикча барои мо лозим мешавад. росташро гӯед, мо ширинӣ мепазем ё ин ки тухмбирён? мо албатта ки ширинӣ мепазем. Асал ин як намуди ширинӣ аст ки албатта онро дар болои пилта ва дар дег тайёр мекунем ё ин ки дар касрул. сараввал барои мо ана ҳамин гуна дегча ё ин ки касрул мегӯем лозим мешавад. мо дар он 500 грамм об, 250 грамм равған, равғани растанӣ. албатта ки равғани растанӣ бошад. растанӣ? албатта. офтобпараст ҳам мегӯянд ин равғанро. каме шакар. намакаш бисёр аст, а шакараш кам. албатта, чунки дохили онро мо бо қаймоқ пур мекунем ва хело ҳам ширин мешавад. мо дар ҳарорати баланд об, равған, каме шакар ва каме намакро дар ҳарорати баланд дар болои пилта монда меҷӯшонем. то замоне ки оби мо меҷӯшад, асал акнун мо мегузарем ба қисми тухм. барои мо аз 10 то 13 дона тухм дар кор мешавад. аммо мо ҳамаи тухмҳоро намешканем. сараввал 10 дона тухм барои мо кифоя аст. бинандагони азиз, анакнун мо 10 дона тухмро шикастем. мо барои чӣ гуфтем ки аз 10 то 13 дона тухм барои мо лозим мешавад? мо сараввал 10 дона тухмро мешиканем, мемонем ва замоне ки барои мо камӣ мекунад, баъд мо кам кам илова мекунем. апай Нилуфар, агар ки об мо ҷӯшад, ба мо боз чӣ лозим мешавад? ба мо боз орд лозим мешавад. мо ордро дар оби ҷӯш меандозем ва онро лат мезанем. фаҳмом. мо ба обе ки ҷӯш омад, ордро илова мекунем ва тез тез мекобем, чунки вай бояд кулула назанад. тамошобинони азиз, як нозукии дигар дорад ин тарзи ширинӣ тайёр намудани мо ки вақте ки об меҷӯшад каме кам мешавад. аз ҳамин сабаб ордро ки мо 500 грамм мегирем, аз ҳамин сабаб мо обро нигоҳ намуда каме ордро илова намекунем, чунки замоне ки об меҷӯшад камтар кам мешавад. анакнун дар дохили ин чӣ кор мекунем? анакнун мо каме хамирамонро аз болои пилта мегирем. мо хамирро ба болои стол ана ҳамин гуна тунук мекунем.
мо хамирамонро тунук мекунем, чунки хамир хело ҳам гарм аст, бояд хунук шавад. Баъд аз оне ки хунук шуд, мо онро бо дастгоҳи латзананда лат мезанем. Акнун мо хамирамонро дар даруни дастгоҳи латзананда мемонем. Тамошобинони азиз, ҳатман бояд мо аз ана ҳамин гуна шохаҳои дастгоҳи латзананда бояд барои ин тарзи ширинӣ истифода барем, чунки дигар намудаш барои ин намешавад. Тамошобинони азиз, замоне ки мо хамирро дар дастгоҳи латзананда андохтем, вай бояд камер хамирро латзанад. Яке як бора мо тухмро бояд илова накунем. Каме хамирро лат мезанад, баъд аз он мо як дона тухмро ба он илова мекунем. ҳоло акнун бошад, мо тухмҳоро як то ба хамир илова мекунем. Тамошобинони азиз, ҳатман нозикии ин ширинӣ дар ин аст ки мо тухмро бояд як бора дар хамир илова накунем. мо бояд хамирро нигоҳ карда, баъд аз он тухмро илова кунем. тамошобинони азиз, замоне ки хамир дар дастгоҳи латзананда мо 5 то 6 дона тухмро илова кардед, як бор дастгоҳро кушта, хамирро аз так ба боло як бор омехта кардан дар кор аст, чунки хамир дар таги дастгоҳ мечаспад ва он қадар нағз намебурояд. тамошобинони азиз, хамири мо бояд бо ана ҳамин андоза бошад, на сахт ва на мулоим бошад. акнун чӣ кор мекунем? мо аз ана ҳамин гуна қолабҳои гулмонак истифода мебарем. аҷоиб аст? ба назарат аҷоиб метобад? бале. ана акнун чӣ кор мекунем? ана акнун барои мо як дона лист дар кор мешавад. ана ҳамин гуна лист барои мо лозим мешавад. барои начаспиданаш мо бояд таги листро каме равған кунем. акнун листи мо тайёр шуд. сараввал мо аз эклер шурӯъ мекунем. тамошобинони азиз, бо диққат бошед. каме ҳавояшро мебарорем. дидед чӣ гуна ҳаво дорад ки мо агар ҳавоеро набарорем, даруни заварноямон холӣ мешавад. акнун мо аз 25 то 30 дақиқа мо онро дар дохили тафтон дар дараҷаи 180 мепазем. ана кулчачаҳои мо тайёр шуданд. ин гуна заварной ва ин гуна эклерҳои мо имрӯз тайёр шуданд. мо каме сабр мекунем хунук шавад, дохили онҳоро аз қаймоқи тоза пур мекунем.
мо аз хомаи 32% истифода намебарем, чунки дар дохили эклер ё заварной ҳатман бояд қаймоқи тоза истифода кунем. Тамошобинони азиз, барои дохили заварной ё эклерро пур кардан ана ҳамин гуна қолабакҳои махсус ҳастанд барои даруни инҳоро пур кардан. ё ин ки дар хона метавонед аз ин гуна насадакҳои гулмонак низ истифода барем. Аллакай хунук шуданд? Албатта ки хунук шуданд. Шумо чӣ кор мекунед? мо каме суроғ мекунем, баъд аз он бо халтача дохилашонро аз крем пур мекунем. Тамошобинони азиз, шумо метавонед баъд аз он ки эклер ё заварноиҳои шумо аз тафтон ба буромадан, шумо метавонед аз 1 то 2 соат онҳоро хунук доред. баъд аз оне ки хунук мешаванд ба болояшон килонка пӯшед, онҳо хеле ҳам мулоимтар мешаванд ва дохили худро бисёртар мекушоянд. Намешавад ки мо онҳоро бурем? Не, намешавад асал. Ман дар як мағоза дидам, бурида шуда буд. Буридагӣ буд? Бале. Шояд вале ягон махсус бошад. Мо низ махсус мекунем. Апай нилуфар, фарқи эклер аз заварной дар чист? Дар он аст ки эклер дарӯзак аст, заварной бошад гирдак. Инҳо маззаҳошон як? Албатта ки маззаҳошон як. Аммо метавонед дохили эклер ё заварноятонро ба таби дили худатон пур кунед. Масалан, мо эклерро аз қаймоқи тоза ва сабсафед истифода мекунем. Дар дохили заварнои мо бошад каме аз қаҳваи талх истифода мебарем. Манам пур кунам? Майлаш. Фақат доира шаклашро майлаш. Майлаш. Каме қаҳва илова мекунем, баъд аз он дохили онҳоро низ пур мекунем. Мешавад ки ба ҷои қаҳва шумо аз ширқиёми сурхастку ва ё низ гӯшонка мегӯянд, аз ана ҳамун гуна истифода баред. Фаҳмо. Он гуна ҳам бомазза мешавад. ана акнун шириниҳое ки мо ба шумо имрӯз мехостем пешкаш кунем омода шуданд ва онҳоро шумо метавонед мувофиқи таби завқи худатон ё бо шоколад ё бо покаи шакар ороиш бидиҳед. Мо бошем ин гуна даврашаклашро бо шакар бо шоколад ороиш медиҳем. Намешавад ки барои ба ҷои шоколад жиле истифода баред? Мешавад, чунки ба назари ман шоколад болаззаттар аст. Агар ман набошам, ҳама шоколадҳои шумо муҳлати нигоҳдориашон мегузаранд. Тамошобинони азиз, ана шириниҳои бешакари намакдори апай нилуфар тайёр шуд. Тамошобинони азиз, шумо низ метавонед дар шароити хона ин гуна шириниҳоро омода намуда акс гирифта ба сомонаи мо равон кунед. Албатта сомонаи мо Shirinaq.tj мебошад. Бояд гӯем ки дар ин навъи ширинӣ маҳсулотҳо хеле кам истифода мешавад. Албатта сарфакориро фаромӯш накунед. То барномаҳои навбатӣ худатон ва наздиконатон эҳтиёт кунед. Бале бинандагони азиз, мо ҳамаи шуморо дӯст медорем. То барномаҳои навбатӣ дар барномаи Ширинақ. Хайр. Хайр.